салом. ҳамсӯҳбати мо Муҳаммадюсуф Холов, Писари Иззат Амон, ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирони аст, ки 2 ҳафта пеш ба 9 соли зиндон маҳкум шуда буд. Муҳаммадюсуф, бо гузашти 2 ҳафта аз эълони ҳукм мегуфтед, ки барои бурдани шикояти кассатсионӣ шумо чӣ кор кардед ва ҳоло парванда дар чӣ ҳол аст? мо аз қарори ҳукми суд шикоят бурдем ба суди олӣ ва ҳоло ҳам намедонам, ягон хабар ба мо нарасидааст, ки суди олӣ қабул кардааст парвандаи падарамро ва баррасӣ шуда истодааст ё не, ва ҳамон судие ки бояд парвандаро бинад ҳоло маълум нест. шумо ки масалан дар баъзе аз мурофиаҳои додгоҳии падартон чиқеле ки дар гузашта гуфтед ширкат доштед ва ҳангоми эълони ҳукм низ ҳузур доштед, оё метавонед гӯед, ки додрас бо чӣ далел падари шуморо бар асоси қонуни афв, яъне қонуни афвро нисбаташон татбиқ накард, дар ҳоле ки гуфта мешавад, ки он кас ҳамон ҷуброне ки дар нисбаташон гуфта мешуд пардохт кардааст? бале, аз аввали мурофиа не, мо аз аввали тафтишот будем дар ин дохили парванда, бо муфаттишон ҳам суҳбат мешидем ва дар ҳамин парванда ман ҳамчун шоҳид гузаштагӣ ҳастам, парвандаи падари худамда. ва хеле ки шумо гуфтед, мо ҳамаи зарарҳоро барқарор кардем, зарарҳое ки гуфта буданд, ва баъзан ҷабрдидаҳое буданд, ки мо онҳоро хона ба хона рафтем, овардем мурофиа, ки маблағи талаб кардаашонро гиранд, мақсад парванда ҳарчи зудтар ба охир расад. ҳамин кӯшишҳои мо ҳама вақт ҳамин буд, ки парванда ҳарчи зудтар ба охир расада, падари ман зудтар озод шавад. ва дар ин ҷо ҷабрдидаҳое буданд, ки падари ман намешинохт, яъне ки он ҷабрдида дар ким кадом шогирди падари ман будааст набудааст намедонам, маблағ дода будааст барои ким кадом коре, падари манро намешинохт. хуб, ба ҳар ҳол вақте ки падари ман ҳамин ҷо ҳам барои чӣ ба гардан гирифтагӣ ҳамин зарарро барқарор карданда, ки вазъияти ҳамон нафара дида, яъне мушкил доштанд ҳамон нафарое ки ҳамчун ҷабрдида дар парванда гузаштагӣ ҳастанд, ба фикрам мушкилиҳои вазъияти оилавишона гуфтагӣ ҳастанд, ва падари ман ба ҳамин хотир ҳамчун кӯмак ба онҳо ин чизҳоро ба кала гирифтагӣ. вале мо агар метонистем баҳсҳо мешед, ки метонистем рад кунем, вале падари ман гуфт, ки ҳар чизе дорум фурӯшен, маблағ ҷамъоварӣ кунем ва зарари ҳамин гуфтагӣ ин ҷабрдидаҳоро пардохт кунем. барои ҳамин мо дар Москав падарам як мошини чизе дошт, фурӯхтем ва каме аз муҳоҷиронам маблағ ба мо равон карданд, дастгирӣ карданд ва мо ҳамаи зарарҳоро пардохт кардем. ва дар ин ҷо як нафар буд, ки дар Тоҷикистон қарор надошт, ҷабрдида, ва онам 232 сомон ҷабрдида аст, 2000 рубли русӣ дар Москав қарор дорад. ва хеле ки худи ҳамон додрас ба мо гуфт, ки равед дар амонатбонк дар номаш мақсад як депозит кушоед ва чекша биёред, дар суд супоред, ва кай ки кадом вақте ки ӯ нафар омад, метавонад ки биёяд аз суд дастрас кунад. ва мо ҳамин корро ҳам кардем, чека овардем, дар суд додем. вале охири мурофиа омада ҳамон 232 сомоне ки ӯ нафар дастрас накард, судия асос кардааст ва 9 соли зиндон барои як нафар, яъне ғайриқонунӣ маҳкум кардан як нафарро 9 сол, ин ба 232 сомон асос шудагӣ аст. яъне ки он кас амин маблағе ки шумо гуфтед беш аз 200 сомонӣ дастрас накардааст? ягон бор бо он кас дар тамос шидед, суҳбат кардед, ки ин маблағро дастрас кардааст накардааст? оё метавонад ки аз даъвояш даст кашад? барои ки озид ишора кардед, ки яке аз сабабҳое ки масалан ҳукма эълон кардан амин маблағ буд. шумо бевосита бо худи он ҷабрдида суҳбат кардед? он кас чӣ гуфтанд дар ин бора? не, мо худмон бевосита бо он нафар суҳбат карда натавонистем, аз сабабе ки он кас дар Москав қарор доштанд, намедонам дигар рақамҳояшам пайдо карда натонистем, аз оилаашон ҳам ягон кас мақсад ҳозир нашид, ки суд биёяд, мақсад аз чӣ шавад маблағро дастрас кунад. ва мо ҳарчанд кӯшиш кардем,
натавонистем ва ҳаминро ҳамин пешниҳода ба мо худи ҳамон додрас кард ки ҳамин хел кор кунед мешавад, вале дигар намедонам. шумо чӣ фикр доред? Назари шумо чӣ аст ки чаро додрас чунин корро кардааст? Ин аз қабл ягон саҳнасозӣ буд, ягон чизи таъризӣ шуда буд, ё ин ки воқеанам як чизе буд ки додрас мехост воқеанам ба шумо кӯмак кунаду масалан дар ин росто падари шумо аф ё ки масалан ҳукмашон кам шавад? То ин дам фақат ҳамаи чиза ҳам муфаттишон омода карда буданд, ҳам қонун, ҳам роҳбари давлат қонуни авфро имзо кард, ҳам бе қонуни авф ҳам бояд қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаст ки моддаи 39 буд ё 49, вақте зарар барқарор шуд, додрас дигар ҳаққи аз озодӣ маҳрум кардани шаҳрвандро надорад, бояд ҷарима ё ки озод карда шавад. Агар ки ҷарима ҳам накунад, аз озодӣ маҳрум карданро ҳақ надорад. Дигар ин додрас ба кадом қонунҳо амал кардааст, ба кадом қонун падари маро 9 соли зиндон кард, ман ин чизро то ҳоли намефаҳмам. ҳангоми мурофиаҳои додгоҳӣ падари шумо масалан ба он иттиҳомоте ки нисбаташон эълон кардан иқрор шуд? дар рафти мурофиаҳо вақте бо ҷабрдидоҳо суҳбатҳо мешуд, рости гап баъзе ҷабрдидоҳо аз ҳамон даъвоашон даст кашиданд. Як баъзеашон буданд ки маблағам нагирифтанд, аз даъвошон даст кашиданд ва падари ман ягон хел иқрор нашидааст. падари шумо ба хотири масалан озод шуданаш пардохти ин маблағҳоро ба гардан гирифт ё ин ки ба хотири дилсӯзӣ нисбати хонаводаҳои ҳамон ҷабрдидаҳое ки ҳозир ишора кардед ки онҳо низ дар мурофиаҳо гуфтанд ки дар вазъи хуб қарор надоранд? Падари ман чӣ хеле ки гуфтам, ҳам барои кӯмак ба ҳамон нафарон, ҳам барои зудтар мо ба анҷом расидани ҳамин парванда кӯшиш кардем ки ҳар чиз зудтар ба анҷом расад ва ҳамон маблағе ки ҳаст мо пардохт мекунем. Хуб ҳар чизе ки ҳаст мефурӯшем, маблағ ҷамъоварӣ мекунем, кӯшиш мекунем ки падари ман зудтар ба озодӣ барояд, чунки имрӯз ҳар як рӯзе ки падари ман дар зиндон аст, вазъияти оилавии мо хароб шуда истодааст. дар мавриди аз Русия ба Тоҷикистон овардани падаратон чӣ медонед? Рости гап дар душанбе қарор доштам ҳамон вақт ва як 2-3 рӯз падарам аз алоқа канда шуд, мақсад гум шуд, намедонистем дар куҷо буд ва баъдан фаҳмидем ки шаҳрвандиашон лағв шуда будааст, депорт шуда будияну ва дар душанбе қарор гирифтиянд. Мақсад омадиянд душанбе, баъд мо баъди 3 ё 4 рӯз ба фикрам буд мо кофтков кардем, баъд фаҳмидем. Вале мо вақте ки санҷиш кардем ҳамон паспорти падарамро, падари ман ягон хел депорт шудагӣ неста, ягон хел депортатсия гуфтанӣ хеле нест. Падари ман тоза аст, фақат шаҳрвандиш лағв шудагӣ аст дар ҳақиқатан. масалан ҳангоми мурофиаҳои додгоҳӣ боре бо падартон ҳамсуҳбат шудед? ҳангоми тафтиши парвандааш ё ки ҳангоми мурофиаҳои додгоҳӣ суҳбати рӯбарӯ доштед? Бале, албатта мо суҳбатҳо доштем ва гуфтанд ки ягон мушкилӣ нест, фақат мушкили ҳамин зарарҳо ҳаст. Ҳамин зарарҳо ки барқарор шуд, худованд хоста бошад мо ба озодӣ мебароем. Ягон хел мақсад мушкили дигар вуҷуд надорад. ҳангоми суҳбатҳо бо шумо дар бораи фишор овардан ё ки дар бораи ягон хел шарт гузоштан ба хотири озодшавиш ё афв шуданаш чизе намегуфтанд? шумо дар ин бора чизе эҳсос кардед ё на? Дар ин масъалаҳо падарам ягон хел ба ман ин суҳбатҳоро намекард ва нисбати мо ҳам ягон хел фишор набуд, нест, то ҳоло ҳам набуд, мо надидем ва фикр мекунам ки нисбати падарам ҳам фишор нест. ҳоло ки парванда дар додгоҳи олӣ аст, умеди шумо аз ояндаи ин парванда, умеди шумо аз баррасиҳои минбаъдаи парванда чӣ аст? Мо албатта умедвориҳо дорем ки падари маро озод мекунанд ва ҳам қонуни авф татбиқ мешавад нисбати падари ман ва ҳам Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон кафолат додааст ки бояд озод карда шавад ва ман ҳам ба
нафарони масъуле ки имрӯз қонунгузорӣ масъул кардааст онҳоро ки қонунҳоро мақсад назорат кунанд ба раиси маҷлиси миллӣ муҳтарам рустами эомалӣ ва ба раиси дастгоҳи иҷроияи президент раиса маълима озодаи раҳмон ман муроҷиат мекунам ки чӣ хеле ки дар дигар қазияҳо дахолат мекунанд ва қазияро одилона баррасӣ мекунанд, чӣ хеле ки мо шоҳид ҳастем қазияи Мадина Муҳаммадҷонова буд, ҳози сару садо рафтест аст. ҳамин хел қазияи падари маро ҳам одилона баррасӣ кунанд, дахолат кунанд ва ҳамин додгоҳе ки мақсад додрасе ки имрӯз ғайри қонунӣ падари маро 9 сол зиндон кард, ба ҷавобгарӣ кашанд барои чӣ, дар кадом асос падари маро 9 сол зиндон кард